ассалому алайкум дӯстони азиз, дар мағозаи мастерок қарор дорем. Дар Зарнисор ҷойгир шудааст. Мағозаи дуюмги мастерок дар Домпечат. бозам ба мастерок барои харид омадам. Чаро? Чунки иқдоми калон аст аз алиф дар мастерок. Техникаи маишӣ, мебелҳои босифат, ҳама гуна зарфҳои замонавӣ, дарҳои истеҳсоли Россия ва Беларусия, қолинҳо аз Эрону Туркиё, асбобҳои босифат барои корҳои сохтмонӣ ва дигар молҳоро тариқи насия ба муҳлати то 12 моҳ бе комиссия харид намоед. иқдом аз 20 то 3 ноябр давом мекунад. танҳо 10 рӯз. фурсатро аз даст надиҳед. суроғаҳои мо хиёбони рӯдаки 53 паси қаҳвахонаи Белапитса, хиёбони Нусратулло Махсум 9, нишони маҳаллаи Зарнисор. тамос 2022. салому алайкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ва хайри шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, дар мағозаи мастерок иқдоми калони алиф шудагия. чизе ки мегирен бо нархи инами чизе ки ҳастай қимат намешава, фоиз надора. чизе ки мегирен анами нархати бо алифай. бисёриҳо менавистем ки бо алиф доран, ина ба алиф шуд. ман омадам навортон кардам барое ки чизе ки арзона, чизи скидкаи ма барои шумо ҳамеша пешкаш мекунам. дӯстони азиз, тамоми чиз дорад. пасудошна нигоҳ кунед. 6000 сомонай и 72 предмет дора. баъд иё хеле чихе бугум дӯстони азиз, сабукай фарфрш тозай, хеле вазбини дишовко нестай. тамошобинони азиз, ира бинед, хай ҳамаи чиз хушругиш маълумай дар видео. ира бинед, ҳамаи блестящи, хеле золотисти дастошай. баъд инаи намудастай чанд намуде ки шумо мехоҳед даиҷа дида мешавад. иш камтар узориш дигара 5000 сомон. ишам 72 предмет дора. бинед, танажда хеле вай дора. узориш дигарай ва ё аднатони будан. дӯстони азиз, пасудои навинка овардиам. инаи пасудо ҳамашози навор кардам. вай навинкай, ина ё навинкай. иш 2500 сомон. иша бинед вообще хушрӯимад. ина аҷоибот хушрӯ. иш 62 предмет дора. духтаро дар 2500 сомон шумо як столанак ваями як дастархонворира мегирен. пасудаша байни намудастай ё 18300 сомонай. ирам беҳад хушрӯ. ина тамошобинони азиз, бинен чихел пасудои фасон. инаи аднатони хеле танаш чӣ дора. ира бинен чихел хушрӯ фасон. тамошобинони азиз, и ранги ини мада монандаи комплекти мара мепурсиден. ина иҷада ҳастай. бисёриҳо доставка гуфтаанд. ман дига магазинҳоро доставкаҳошона намедонам. иҷа доставка доранд. номерашон дар рӯи экранай. муроҷиат кунед ки и иқдом бисёр давом намекунад. духтару кардон мехоҳад биёен, ё алифқати картаи салом қати мегирен, ё наличи бихарен, бурд мекунем, барое ки скидка ҳар рӯз нестай. скидка тез-тезам намешавад. духтаро инаи наворша бинен 800 сомон. иқахшура иш 24 предмет дора. ҳамаш необычни, пасудоҳош необычни. инаи намудаам астай. ина ишам беҳад хушрӯ. тамошобинони азиз, пасудои ман необычниша нишон метим. иҷа қариб ҳамаш светлияй хонара рӯшан мекунад. иш версачи 2000 сомон. ирам фасон. баъд и парадам ҳастай. тамошобинони азиз, хай ма ай ҳар ҷош нишон метим. хай ина михела мебинен. ина духтаро ира бинен чихел хушрӯ. и узоршам аҷоибот фасонай 1150 сом. карта салом қатиам гирифта метонед. ина иқдом қати. тамошобинони азиз, 820 сом. ина ёшам хушрӯ коричневиш. необычный цвет ина борастай. ина тамошобинони азиз, сафедошам астай. иҷа бо штучния чандтае ки гирен ҳама хел нархш мешавад. ина мевагиракош 140 сомон. ира бинен чихел хушрӯай. ина тамоми намудаста. ина листикам бинен чихел фасон. тарелкаи хушрӯ. ина саладаи аҷоибот фасона. як донаш 20 сомон. ира бинен чихел арзон. ба необычне узорушне хали серебристе озямиам мода шудаги скромный цвет. и чанд намуд дора. листои калонам дора. баъд ине хали бо дига хел узоро доранд. салатницаи калон доранд. чанд тамиша. ина ёра мепурсиден духтаро. ёра метонем ба картаи алиф бигирен. биёен тезтар харидорӣ кунед. номерашон дар рӯи экранай муроҷиат кунед. номерашонда доставка мекунанд.
духтаро байни халиёра мепурсиден ку золотисти боша. Ира бинен чӣ хел хушрӯа. Ина золотистиша аҷоибо. Ина намудуш аста, калонуш аста, чойникош аста. Ина и чойникаш 85 сум, иш 90 сум. Иш бо калонтаре дарозакаш. Ира бинен чӣ хел фасони бад. Чанд намуча ҳастай. Ина ира бинен чӣ хел косачаи салатницаи хушрӯ. 45 сомон аҷоиб. Биё я набор мегирен пешакиҳо зиба картаи алиф то ида пулша додан мегирен, зато соҳиби пастӯи фасон мешавед. Кадом яке мисол зуруш мераса омада харидорӣ кунед. Пасуда и светли аймода намерава, светли хушрӯи ҳама вақт дастархона мекушоя. 35 сомон. Ина тарелкаи калон бинед духтаро. Тарелкара калониша бинед. Багатия ида мешава ки асарти бигирен, печёны бигирен, пирожни бигирен. Ина қангиракш астай 61 сомон. ин намуда ҳастай тамошобинони азиз. Иҷада листои ин хали шишагӣ ҳастай, комплектош ҳастай духтаро. Ина ё борои новинкаҳан. Пасудо бисёр чизаш нав омадагия тамошобинони азиз. То 24 моҳай нем чӣ нархи мебинен. Мисол нем 125 сомон наборш чандта шиша дорад. Ҳами то 24 моҳа кам метиҳен ҳамин нарх мешавад. Дигар нарх намешавад. Фоиз надорад. 0%. иҷада боини хали детски бутулкаҳо овардагиян, хали термосо овардагиян 44 сум, 43 сум, 35 суман. Наёш 35 сум. Чанд намуд аст? Хе пластмассишам астай. Ина намучам бинен 44 сомон. Пасудои омес мепурсен духтаро. Ина пасудои омес. Ина чанд намудаш астай. Иҷада ини хали суткаҳо ҳастай. Суткаҳое ки ягонҷо хабаргирӣ меравен. Чанд намудаш астай? 240 сумаша, 150 сума, 100 сумаш астай. Биёен ай пеш бо харидорӣ кунед. Хоҳед сурат чароӣ кунед. нархи ҳамун чиза гап мезананд. Харидорӣ мекунед. Хоҳед кредит бигирен. Кредит то 24 моҳай дӯстони азиз. Дегои ина наборош 9 штук дорад 2000 сомон, 2100 сом. 9 штук дора. Ё необычный чоркунҷа сковородкарам дора, дута сковородка дора. Бо ини хали кабуто ҳастай. Наёша бинен чӣ хел хушрӯ ҳамиро амада маҳқулай духтаро. Баъд мантупазакои калона ира бинен 750 сом. ифха мантупазаки калонай ҳам нержавикои ғавси бақуввата умтон духтаро. Нами фирмай MGFR. И фирмаам нағзай. Ина чанд намудаш астай. Хоҳен итаре, хоҳен ина нержавика байни хали бриони омадагиай, фирмаи бриони мантиваркоҳош. Ина намудаш омадагиай 30 сантиметр 7,5 литра будай 1700 сомон, 1600 сомон. Чанд намудаш астай. Ва най хали чизо ҳастай тамошобинони азиз. Чанд намуд суткаҳои новинка, фасон. Ёш 150 сомона. ҳар хела ҳай. тамошобинони азиз 175 сум. Ина чиқа хушрӯака 175 сум. 127 сум. Ина ё арзонан. Ана и фасонои бади ки золотисти мепурсиден духтаро. Ина золотистиё. ира бинен чанд намуд ҳастай. Ина пасудоҳои хали вайш креманка золотая. ира бинен духтаро чанде 90 сомон. Беҳад хушрӯ 130 сомон анами калоно як донаш. 123 сомон. ё нархошам даступнияй барое ки чизи нағз ё бо ҳам кредит қатъия ҳам хали болош да фоиз мондагӣ нестанд духтаро меарзан нархош. И пасудое ки не хали ҳастай удафам нишон додам. Иёрам хушрӯан духтаро ранги пар борияй беҳад хушрӯай. Ни хали сердечка чи доран 75 сомон. Салатница. Ирам фасонай багати мегирен қангиракош. Хоҳен мағзи чағз мегирен сердечкай. Набинед. Сурули набори омес тамошобинони азиз 1350 сом. 5 та вай дора, ҳар яташ кришка дора. Обши 10 предмет ҳисоб мехӯрад. Мес ина намудошам астай духтаро. Ина бриони, фирмаи бриони. Ина чанд намудош астай. номерошон да муроҷиат кунед духтаро. ҳаматон да ҷавоб метиҳанд. харидорӣ мекунед. Ина тигриш 1949 сом. И фирмаи Эверенай. боз метонед тамошобинони азиз аиҷа бихарен тифал, блендер, чайникои хали сутка бориян, чайникошон, тифалошон. Ина чанд намуд тифалай метонед харидорӣ кунед. Инаи орвика мисол 220 сомон. иш 180 сомон. тифало нархошон 199 сомон. орвика и ба қувватай
ҳар хел нарху қатӣ ҳастай. Кредит амо иқдоми алиф қатӣ мегирен 24 моҳ 2 солда. Шумо пули ира ҳам хел остоста метен дар назартон намефаҳмед. Ихе наличидам ҳамун нархай, кредитам ҳамун нархай духтаро 0%. Ина термосои калоншон 650 550 чанд намуд нархай. ин ами тифали сони фера тамошобинони азиз ай корвон 200 сомон гирифта будем. Ира бинен 180 сомонай. Ина ба мегин ки нархо вообще арзон шудаги иҷа нархош. Ина мира ман 200 сомон ба хонаи чама гирифтам. Иҷа да 180 сомонай сони фер. Ина ҳам хушрӯай хизмат кадистай. Утюг ҳастай, утюгам чанд намудуш ҳастай тамошобинони азиз. Ба падгирак гуфтан ина 36 сомон. Падгираке ки ма дорум ина да мастерок ҳастай, кадом мехоҳад биёин бигирен харидорӣ кунен. И парай барои чискалица мекунен, паравой ина любой чи доран тамошобинони азиз миёин айҷам харидорӣ мекунен. Утюги нағзи брендаш 800 сомон, бо ҳастай 350 сомон, 230 сомон, 285 сомон. Чӣ хеле ки маъқулай ба чени шароитон харидорӣ карда метонен. 247 сомон. Ина утюги калони хушрӯайра. Хай паравой утюгам доран 195 сомон, 175 сомон. Беҳад арзон дӯстони азиз. Ин нархо ку дар ин мағоза фақат ёфта метонед. Кадоме ки нарха мефаҳма медонам. Паравои калонам доран. Ина паравои калонаш 950 сомон. Баъд тамошобинони азиз иҷада миксерам ҳастай, кафемолкарам ҳастай, блендерои смузи мекардаги калонош ҳастай. Ина бинен 670 сомон блендери калон. Иш бо вообще калонай 1050 сомон. Ҳамёра метонен кредит бигирен, кадоме ки ҳавас дора ина мегирен намефаҳмен. Майда пулша метиен. Миксерорам духтаро нархош ҳар хеле 199 сом, 200 сом, 105 сомам будай, 115 сомам арзонам доштиам. Бинен чӣ хел миксерои арзонам метонен дастрас кунен. Кафемолкаҳо 130 сом, 130 сом арзон беҳад. Инаи духовкаҳои туркӣ мегуфтен духтаро. Инаи итимет номаш 1200 сомон. Амюра ина микроволновка 799 сомон. Ҳаста ина микроволновка 800 сомон. 1000 ина Panasonic микроволновка 1490 сомон. Духовкаи Турклюкс маъқул боша 1150 сомон. Калонам доран. Ина ассортимент беҳад бисёр доран. Кукмара доран, гранит доран. Ина дегои кукмарашонам бинен чӣ хел хушрӯай. Ё ҳичи намешаван, гранитшам нағзай. Баъд иҷада ини хеле дего доран аи фирмаҳай иран вазбинаки хушрӯ 240 сом. Хай ассортимент бисёри бадай. Ина кришка мехост, ина кришкарам доран ҳатто 65 сом. Кришкаҳои кукмара, ина сковородкаҳо. Пилисос дорам, пилисосорам скидка шудагиай. Ина тамошобинони азиз 850 сом. Ина ишам 850 сомон. Саробкаам ҳастай. Ини хали блендеро ҳастай 162 сом, 243 сом. Орвика ина хали миясароб 725 сом. нархое ки даступнияй. Ина пилисосам бигирен тамошобинони азиз метонен бо картаи алиф дар ҳамаи чи ҳастай. Битоваи техника, посуда, мебел ҳамаш ҳастай. дӯстони азиз анаи хали фруктовница ҳастай барои вазаи фрукт, барои мева 150 сомон. Иха нежния ки хушрӯ. Ишам 150 сомон. Баъд ина намуд қангирако. Бабинен чӣ хел хушрӯ 398 сомон. Ина бо контейнер пурсиден. Ина контейнер ҳаста иҷада анами мадорум прозрачни бақуввати хушрӯай. Делишда ҳама чизои хеле пластмассӣ мефурӯшанд. Тамошобинони азиз чизе ки мехоҳен контейнер, косачаҳои хушрӯиро бинен сета дора наборишта. Ҳамаи чи дастрас карда метонен. Беҳад адели нағзай, адели чизое ки ба чен дили занҳояй. Ина тамошобинони азиз дастирали автоматам скидка ҳастай 3800 сомон. Ина сани ина чанд намудуш ҳастай. Ина 8 килога. Озир бо нишон метим холодильнико дам ҳастай. Холодильникои сани 7975 сомон. Беҳад калон сиёҳай бине. Хали дарш беҳади бад калон хушрӯ. Иҷа бо стирали автомат 5500 сомон. Фирмаи сани 8 килога. LG 4950 сом 7 килога.
ина 4600 сум бо шам ҳамаш иқдомда ҳастай духтаро радиаторо ҳаста ина радиаторо кадом мехоҳа радиатор биёин харидорӣ кунен ҳама намудуш ҳаст ина радиатора бинем беҳад калонай 15 та ами радиатори 15 тагае 700 сомон ина боёш арзон меша ҳар хел нархай 600 сомон 700 сомон радиаторам ҳама намудуш ҳаст яъне хали печко ҳастай 670 сум полуавтомат пурсиден дар навори як ҳафта пешинам сириални пурсида буден чанд кас ин аз сириалниҳои полуавтомати аймайдаш сар меша то калонушна нархушам дидестен 1300 сум 700 сум самсунг 4480 сомон 6 килога беҳад хубай сириали самсунгам ина самсунг ана холодильникои сани 4200 сомон беҳад баланди хушрӯ баъд ҳаста иҷада артел 4000 сомон артелай ишам калонай ина даруношон холодильникора морозильникам дора поёнаштай бинен 3 та ящики калон дора морозильникаш иҷада бо хитачи ҳастай хитачи мепурсед 12500 сомон хитачи калонай беҳадиам калонай тамошобинони азиз хитачишам бинен беҳад калони хушро ина кредит мегирен ба алиф мепурсиден ман ёфтам ина ба алифа биёй харидорӣ кунен иҷада мидея ҳастай 7500 сомон ё холодильникое ҳаст ки айқади ма як баробар баландад беҳад калон ишам калони хушро дар ношабинен ина чанд намуд ҳастай тамошобинони азиз биёин харидорӣ кунен дер накунен иҷада бо ҳастай газви плитао ҳастай телевизорро ҳастай ози чандта образец нишон метиҳам вестел 4300 беҳад хушрӯай сирни ина сенсирниҳоам ҳастай 4000 сомон евротуркай ё туркиян ина ишам комбинированӣ евротуркай 4500 сомон ина болош сенсирниай тамошобинони азиз духовкаи ханза 7000 сомонай сенсорнишай анаи 6000 сомонай плитагишрай болои столда мемонанд 1050 сомон ина 1200 сомон тамошобинони азиз нархо арзон шудаги витяшкарам дорам духовкаи беҳтарин ҷефестай 4700 беҳад и духовка зурай материалш анами ранги ини сборкаҳои беларускияй беҳад хушрӯай ҷада бо чанд намуди дигар доранд тамошобинони азиз 3400 сомон делюкс ина телевизорорам ҳаста любой размер любой нарх кадомиш маъқулай то номеро рӯи экранда муроҷиат кунед ин иҷада отдели шашликпазако ҳастай чанд намуд ина тамошобинони азиз шашликпазако ҳастай ёрам метонем ки бо ҳамо иқдом харидорӣ кунед насиҳақати иқдом аз 20 то 30 ноябрай ҳаракат кунед тезтар биёин харидорӣ кунед ина тамошобинони азиз қолинодам иқдом ҳаста ина чанд намуд қолиное ки мехоҳед туркӣ доранд эронӣ доранд ина иса эронияй туркияй беҳад қолинои хушрӯва ина майдачаҳои бо тамоми размерша доранд биёен бо иқдом харид кунед шумода фоида мемонад 1 сол 2 сол да пула майда метиҳед зато ин нарх дар болош фоиз мондагӣ нестай чӣ нархе буд пешинаи магазин бо скидка шудаги баъд иқдом кардаган ихали намеёбед дар ягон магазин ина 25 сомон инами қолинча ҳамхе хушрӯи материали имулоимай ина ин намуд бо доран калон ҳозир нархша мегум 170 сомон инами дарушкаи калонай тамошобинони азиз калонош ина бинед 2889 деним ба 6 бинед чӣ хел выгодния қолинорам арзон шудаги ё туркия нам хел мягкия патш 1500 сомон 2889 ё қолинои озма размерша мегум деним ба 6 барш денимай дарози 6 метр ина эрониёшам бинен ина тамошобинони азиз мебелош инами комплект 4 персона дора 6200 ёра метонен ба иқдом бигирен ина мебели сери калон бо наи калонай уголока метонен ба иқдом бигирен ё качественян туркиян гарантия доранд ина мебело ҳастай тамошобинони азиз беҳад хушрӯай ина бо мебели спальни гарнитур ёрам иқдом да 12500 сомон да ҳамаи чӣ дора ойна дора тумба дора шифонери калон дора стили современни туркия истеҳсоли турсияй ба қувватай иам ба иқдом дода мешавад
стол стули кудакода дарс тайёр кунишон. Ира бинен чил хушрӯй. Духтаришам астай, бачагишам астай. Иҷа адели бо пастелни бильё, полотенца, курпа, болиш, чизи дар кора ҳама чиша доранд. Испални гарнитуруш сафед, беҳад хушрӯ. 13,500 сомонай. Ирам тамошобинони азиз, нархҳое ки скидка буд, ма сёмка кардам ки ҳолам амун нархай қимат шудаги неста, дар ҳамин нарх иқдом омадага. Иқдоми алиф бефоиза. Ҳамин чӣ хеле ҳамин нархай, ҳамин нарх мегирен 2 солда оста метиҳен. намучам ҳастай тамошобинони азиз, инаи намуди сафед сери дароша бинен, нежный цветай. Тумба дора, ойна, шифонер. Ини хали чизо доранд. Обув мемонен, полка ҳай пластмассия 720 сомон комод. 5 этаж дора, беҳад хушрӯ. Ди майдаҳакам доштай. Хушрӯ чаирам духтаро. Обув мемонен. Ягон чӣ хоҳен дига чӣ ҳамеша монда. белои стул доран комплект. Бинен чанд намуд аста, чанд расветка ҳастай. И ҳамаш бинен ба қуввати стола бинен. И стол ба қувватай маълумай, даже аз видиш маълумай чанд намудуш ҳастай. калон, майда. Абоям дора, иҷа тамоми чиз дора дӯстони азиз. Ина мебелобо чанд намуд ҳастай, расветкаҳош беҳад хушрӯ. Цветҳои современи, ина бежевый цвет, ина бо сери. ҳамаш истеҳсоли туркӣ качественный. Столикош қати ҳастай, дарорам ҳастай, дарои мешкомнатни. Ина мешда дӯстони азиз, шиштам бовар кунен, я намуд мулоимай. Ира бинем пиштакош чихе удобния, ина ҳам ду тараф мулоимай, бо ин хали болишчиҳои хушрӯ дора, роҳат мекунӣ. И комплекта бигирӣ ку бовар кунен, ҳам ба қувватай, ҳам меарза пулшда. Ира кредит мегирӣ, намефаҳмӣ, камками пулша додан мегирӣ, дига роҳат карда мешинен, пушаймон намешавем. дам ҳастай, на тамоми намудуш ҳастай. Ман омадам инами свет лида шишта маҳқулим шуда ки хестан намехоҳам. Беҳад хушрӯ.